با مقصد فراهم آوردن شرایط مساعد برای بودوباش موقتی مهمانان داخلی و خارجی و سیاحان و اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت در فرودگاه بین‌المللی خوجند آشخانه 24 ساعته و طربخانه معاصر برای گذراندن توی معرکه‌ها ساخته می‌شود. دیرکتوری گنرالی فرودگاه بین‌المللی خوجند قربانی علی مردان ضمن برگزاری نشست خبری نمایندگان واسطه اخباری عامه را از رفت کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور شناس نمود. گفته شد که ساخته به استفاده دادن این انشاءات به واسطه با دستور پیشوای ملت محترم امام الرحمن راه اندازی شده است. پیشوای معظم ملت وقتی که ما همه تغییر ماده پیشوای معظم ملت سپارش داد که یک آشخانه 24 ساعته کردن می‌سپاره. از نام پیشوای معظم ملت ما عمل سر کردیم ما افضلش هم برای کرده گیدنش مونده این است سپارش خود پیشوای معظم ملت به مردم. бино аз 4 ошона иборат буда дар болои боми он мансард бо баландии 6 метр илова карда мешавад. ҳамзамон дар қисмати бинои мазкур меҳмонхона низ ба истифода дода мешавад ки теъдоди ҳуҷраҳои меҳмонхона аз ин ҳисоб зиёд карда мешавад. дар бинои нави меҳмонхона фароҳам овардани тамоми шароитҳои зарурӣ барои меҳмонони дохилию хориҷӣ ва муҷаҳҳазгардонии бинои нав бо тамоми таҷҳизот ва лавозимоти замонавӣ дар назар дошта шудааст. дар айни замон дар иншооти меҳмонхонаи фурудгоҳ ба сохтани дохилии бино дигаргуни дароварда шуда намои бино бо композитҳои ороишӣ ва тирезаҳои замонавӣ рӯйбаст карда шуда корҳои пардозӣ идома дорад. инҷо корҳои сохтмонӣ шуда истодааст. ҳамаи ҳамин утоқҳои ҳам утоқҳо ҳам роҳраво ҳамаш аз нав таъмир шудааст. ҳамаи кандагӣ нав кардастем. дар тафоимо кондитсионери ҳозири замона ки ино аз як тараф бисёр кондитсионерҳои пурқувват ҳастанд, ҳам хунукӣ медиҳад, ҳам гармӣ. аҷоибаш ҳамин ки ин дар ягон даруни хонаҳо дида намешавад. ва ҳамин хеле махсус ҷо карда ки дар қабати девор ёки боло монда ки ва одам намебинад, лекин дар зимистон гармӣ, дар баҳор хунукиша ҳис мекунад. бисёр ба миҷозон манфиати назм ҳис карда меравад. иттилоъ дода шуд ки баҳри дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам имом алирраҳмон ошхонаи нав аз 3 қабат иборат буда масоҳати умумии он зиёда аз 1500 метри квадратиро дар бар мегирад. дар ошонаи якуми бинои нав ошхона ва хонаҳои тайёр намудани хӯрок, дар ошонаи дуюм як тарабхонаи замонавӣ ва дар ошонаи сеюм сохтмони як айвон ё худ пентхауси калону барҳаво барои истироҳати мизоҷон сохта ба истифода дода мешавад. дар баробари ин ҳамзамон дар қисмати дигари фурудгоҳи байналмилалии хуҷа низ корҳои ободонӣ ҷараён дорад. аз ҷумла корҳои мунфашкунӣ дар саҳни фурудгоҳ ҷараён дошта, дар назар аст ки дар ин ҷо 8 истгоҳи нав барои ҳавопаймоҳои калонҳаҷм сохта мешавад. бо фароҳам омадани шароити мусоид ва ҷиҳати амалисозӣ дар қисматҳои дигари фурудгоҳ низ якдор корҳои ободонӣ ҷараён дорад. иттилоъ дода шуд ки масъалаи ободонӣ ва созандагӣ дар фурудгоҳ яке аз масъалаҳои асосии роҳбарият ва кормандони фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ба ҳисоб меравад. оид ба дигар масъалаҳои фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд дар гузориши навбатии барнома иттилоъ медиҳем.